салом алейкум дӯстони азизу меҳрубонам. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. имрӯз хостам ки як намуд пирог тайёр кунам. Пирог бо ҷем ё ин ки бо варенӣ. барои пироги мо дар кор аст 2 дона тухм ва 5 қошуқ шакар, 5 қошуқи калон шакар. ҳамин хел 2 дона тухмро мезанем, баъд 5 қошуқ шакар меандозем ва якҷоя мекунем. ҳамаашро омехта мекунем ки шакараш каме ам бошад, об шавад, бо тухм якҷоя шуда об шавад. вақте ки тухмро бо шакар якҷоя кардем, боз барои мо дар кор аст 200 грамм сливочни масла. ман ҳамин хел маслоро майда майда кардам, ба кубикчаҳако тақсим кардам ва дар даруни косаам андохтам. ҳозир акнун ҳамаашро ҳамин хел якҷоя мекунам ки маскашам бо ҳамроҳи ҳамин тухму шакар якҷоя шавад. чӣ хеле мебинед аллакай ман ҳамаашро кофта мондам. боз барои мо дар кор аст як пачка ванилин ва як пачкаи дигар аз рахитсел ва боз дар кор мешавад барои мо орд. ордро ҳамон қадаре мегирем ки хамирамон нағзакак ҳамин хел якҷоя шавад. нағзакак на мулоим бошаду на сахти бад, миёна бояд бошад хамирамон. акнун ҳозир ҳамаашро ҳамин хел хамирча мешӯрам. хамири манам тайёр шуд. ҳамин хел мулоимати хушро ҳозир мегирам, холодильникда мемонам. 10-15 минут холодильникда меистад, баъд тайёрш мекунам. инҷода бошад духтаро камтарак аз меваи себ ҳамин хели ҷем тайёр кардам барои даруни ҳамин пирог. хонада набуд, ягон намуду варенӣ ё ин ки ҷем набуд. ман худам себ буд хонада, аз ҳамон гирифтам ҳамин хел тайёр кардам. ягон рӯз иншаалло ки нишон метиҳам чӣ хел тайёр кардам. агар ки ба ҳамин пирог базам ба маза биёяд, иншаалло ки ягон рӯз нишон метиҳам рецепташа. камтарак аз ҳамин тестое ки хамире ки аз самбусаи мо мондагӣ буд дар морозилкам мондам, истодааст. аввал гуфтам ки камтарак самбуса тайёр кардам. инҷода фарш тайёр кардам. фикрам фаршаш бисёртар аз ҳаминоко камтарак самбуса тайёр мекунам. ин чанд қашуд истодагӣ буд ин хамирро. барои ҳамин имрӯз баровардам. имрӯз вақташ расид ки инои ман тайёр кунам. акнун инои самбуса мепечонам ҳозир. духтарома самбусаам хел печондам. дар ин ҷо як 9 дона шудак. камтарак хамираш қоқақ шудагӣ ҳастай. акунам медонам чӣ хел меомада бошад. худо кунад ки нағз биёд самбусо. ин зувола чӣ хеле гуфтам, дар морозилка мондагӣ будам. чанд қашудагӣ ҳастай. ҳамин рӯз баровардам ки ҳамин хел тайёр кунам. иншаалло ки нағз мебиёяд. ҳозир акнун мегирам, духовкада мемонам то ки пазад. хамири мо 15 дақиқа дар холодильник истод. ман баровардамша. ҳозир аз байн дута мекунам. бу нишон метиҳам ки чӣ кор кардан дар кор. хамирро аз байн ду тақсим кардем.
зиракну кулакш мекунему, тунук мекунам якташ барои болоша оро додан аст. Анам хеле як параи хамирамон тунук мекунем. Далан амихали випечка. Ҳозир мепазем. Випечкаи кула даркор аст барои ин пирогро пухтан. Михал пироги мо тайёр шуд, духтаро. Болоша михал оро додам, нишон надодам, барое ки дастам банд буд, сиёмка карда натонистам. Намихал болоша оро метиҳам, ба фикрам ҳамаи шумо ин пирогро медонад. Ман якум бор шудааст ки ин пирог тайёр мекунам, намедонам акнун чӣ хел меомада бошад. Ин якум бор аст, ман намихал тайёр кардам. духтаро, самбусаҳои моям тайёр шуданд. Агар дар вид хушрӯ набошад, неки маззааш беҳад хушрӯ омадагӣ аст. Акнун инро пухта шудам. Ҳозир пирогро ҳам дар духовка мондагӣ ҳастам, онро ҳам мегирам аз духовка. духтаро, пироги моям тайёр шуд. Бинед чӣ хел хушрӯ омад пирог. ҳам хел дами хушрӯ омадааст. михал ҳозир дидам ки сахни пудра надоштам. Агар якамтарак мепошидам, бо хушрӯи бад мешуд. Агар ки ба шумо махбус шуда бошад, рецепти беҳад осон, метавонед тайёр кунед. духтаро, боз дар ин ҷо ман моҳӣ тайёр кардаистам. моҳия майда кардам, намак кардам, камтар истод, ҳамихал орда тар кардаву жард кардаистам. тайёр мешавад. духтаро, моҳи моям тайёр шуд. Ман ҳамаш ҳамихал жарид карда гирифтам. стол ҳамихал соз кардам, чизе ки дар кор буд, чизе ки пухта мондам. ин пироги мо, пироге ки тайёр шудагӣ аст. ҷада салат майда кардам, ҷада боша зирабой гирифтам. ҳозир акнун мо мешинему ужин мекунем. дастархони ужини моям тайёр шуд. ба мо иштиҳои том, дӯстони азизам. Дар ин ҷо ман влоги имрӯзаро ба анҷом мерасонам. Хай то видеоҳои оянда дар паноҳи худованд бошед. духтаро, моҳи моям тайёр шуд. ман ҳамаш ҳамихал жарид карда гирифтам. стол ҳамихал соз кардам, чизе ки дар кор буд, чизе ки пухта мондам. ин пироги мо, пироге ки тайёр шудагӣ аст. ҷада салат майда кардам, ҷада боша зирабой гирифтам. ҳозир акнун мо мешинему ужин мекунем. дастархони ужини моям тайёр шуд. ба мо иштиҳои том, дӯстони азизам. Дар ин ҷо ман влоги имрӯзаро ба анҷом мерасонам. Хай то видеоҳои оянда дар паноҳи худованд бошед.